ишқи чизпарастӣ. ман хеле фикр кардам ва ба як хулоса омадам ки ман бояд тра ба занӣ бигирам. Тада як рӯз вақт, як мошин, як хона дар маркази шаҳр. баъд ман розӣ мешавам. ишқи беҷавоб. ман луқмиси ҳабибаюм. ҳабиба да Америка. ягом автобуста бишинем мебармарам. роҳзанҳо. якта кофе, якта бургер. мода чӣ? гӯшнаи наия. охи ман гӯшна будам. се қисса якҷоя хоҳад шуд. ман проблема дорам, хума мекушам. ман проблема дорам. мушкили маву ту пулай. барои биё ду каса кор кунем. маризон дарди ғами маву ту ба ҳамин санг баромада барава. барои ба мақсад расидан ба чӣ корҳо даст задан? калитош дар ҷошай. агане соҳиб надорам. ранги мошини худмонро гирифтам бурдам. чӣ? мошинканӣ. мошинканӣ. ура. якумин жанри филм дар тоҷикистон. комедия ва боевик. гӯрезаҳо. филми коргардони ҷавон акмал ҷумаев. гӯрезаҳо. рӯзҳои наздик дар нуқтаҳои фиктафурӯшӣ дастрас кунед. гӯрезаҳо. аз тамошои ин филм фурсатро аз даст маде.